Салом алейкум, аҳли гурӯҳи шоёр. Имрӯз мо як мавзӯъ омадем. Чанд қа пеш назди мо як бемор омада буд. Як бемор омад. Аз хиди киҷо омадагин? Аз хиди ноҳияи Ҷайҳун омадан. Хай томографияшо дидем. Дар томографияш бози мо томография шудем. Дар томографияш ҳами устуғон буғумҳои мура як диск ай байн рафтагиай, ҳам грижа шидагиай, ҳам устуғон ба устуғон шакидааст, сари устуғон болотар баромадааст, дирн баромадай, ай дирн ранги теғай, ранги теғ гӯшта хала када истодагиай. Дар томографияш ана вақте ки ҳами устуғон ранги теғ мебирояд, дар ҳами ҳолат массаж кардан дар кор нестай, светам гирифтан дар кор нестай, мануальни терапия кардан дар кор нест, кастапрофам бояд дастша нарасад. Барои чӣ? Барое ки устуғон баромадагиай, ранги теғай даруни гӯштай аллакай. این حالت هم ویتیژنی هم در کار نیسته. برای که ویتیژنی میکنی استخوان ایدرون گوشت میخروشه یا سبک میته بعد درمان میشه. اگر مساج کنی استخوان که درونی گوشت ای بیرون مساج میکنی ای طرف چلیکو زیر میکنه ای طرف استخوان زیر میکنه یا برا درمان میکنه واسپالینی میتیه. استخوان درمانی هم بکنی وقتی ریسک تو دادنده یا که جقیدنده метоне бо зер кани устуғон айдрон гӯшта дарман кадан мегирад. Мануалнирам дар ин лаҳза мумкин нестааст. И хоҳари мо чандин ҷо тобат кадай ин ҳолатда касале ки тобат карда наметонам касал хронически мешавад. назди духтар рафта ай духтар ба ай духтар ҳами футбол кардиям партофтианда айса касал хронически шидагиай. ҳами касалам уже безор шудай ай дарди худаш. вақте ки дина мо кор кардаиста будем ҳами ай дина дига зиёд записаш накардем. дар паси дар як овози гирия омадааст. ҳами меге ки як кӯдак гирия дорад. баъд гуфтам ки бошад бадурори шаб медорад ҳами хоҳармон ай дарди бисёра ай сӯзиши бисёра ва дарди бисёра дига тоқат карда наметавонад. ина дар камераи айдрон омадааст. ина аз наздик чӣ кард мо ина даровардем шаб қати модаршай ина бетоқатай иса меҷима ӯ тараф меҷима тоқат надора. ина нигаҳ кунем дард сӯзиш ҳами ба гирияй фақат. и чанд қадар пеш назди мо омада буд. басаш иса чанд қадар пеш назди мо омад. мо фаҳмондем ша хай ҳамид қариб 4 моҳ тобат дорад. курсошам фаҳмондем, нақшам фаҳмондем. хай мерам гуфт фикр мекунам баъд меём тобата сар мекунам. ҳами рафтагиш ки рафт дига наомад. то зурш омадана. баъд гуфтам чӣ ба ту наомадӣ? ина ҳози ирӯз ба ирӯз задай гирияу нола қатӣ омадай, дард азоб қатӣ омадай. мега ки сум надоштам. мегӯм хайна серано омади ку ҳамон вақт намери сари вақт бигӣ ман сум надорам дастгирит кунем ёрдамат кунем. ба мурданам розӣ буд. даже дар касал ба дараҷае ҷақидаасташ ки хеш тавруш офтае ки ман васиятнома бояд бинависам васият бикунам ки ман умеди мисол соҳатшавӣ надорам. ҳамхене баъд ҳами омад айдина қабулш кардам. ростига имрӯз ина шукронаи худо дуюм рӯз шайқатиш кор кардаистам. аллакай дардо гум шидан, сӯзишҳо гум шидан. кам шида 4 моҳ назорат кардан дар кор. 4 моҳ ира пурра тобат кардан дар кор. касал хронические ҳар ҷо тобат кадай я бора дарман кадагианд. массаж гирифтай, мануални гирифтай, дору укол гирифтай. вақти остеофит мешавад фақат маҳзи нақтавӣ дар корай. ба маҳзи нақтавӣ мешавад озодӣ кушода пространство мекушоӣ. устуғон ки айдрон зер кадагиай дарунтар телаш мекунӣ ҷа озодӣ мекушоӣ. канал ҳуй мешавад. дига нервиҳо озод мешаванд. нервни каришкиҳо васкулиниш меравад. одам восстановид мешавад, саломатиш 100% мешавад.
вақте ки амира наметонам баъд ҳама мегӯям мо тобат карда метонем дигар касала иҷа тобат мекунанд уш натонист дигар ҷо мирам футболш мекунанд барои ҳами беморие ки назди мо ҳам меоин кадомет ки сум надорӣ вазъият надорӣ то як бор назди мо биё мо ай даргоҳ шуморо сар намекунем худтона ба ин дараҷаи азоб напартоем мо ҳам инсон ҳастем мо ҳам худо дорем мо ҳам ай худоам ай худо наметарсем худоро дӯст медорем мо ҳам худованд барои шумо банда карда ки хизмати шуморо кунем тобати шуморо кунем боз нами касалаи ҳамин агар ай тоҷикистон берун биравад таги то 20,000 $22,000 расход мекунад бо соз намешавад шукр ки ирӯз худованд моро шуморо ирӯз додай шахсе ки ҳамин камбағалем сум надорӣ як бор дари мара тақ бикун ма ҳеҷ вақт нетон намегум марда ки бо як рӯз дастгирӣ мекунем оилатона дастгирӣ кардам як рӯз бо шумо моро дастгирӣ мекунем ин кас на шавҳар дорад на фарзанд дорад барои он қас сумам надоштааст қати модараш омадан хайна шукронаи худо дар дили мо ҳам худо инсофа медозад мо ҳам дастгирӣ мекунем худтона азоб натен дар таги азоб худтона напартоен вақте ки камбағален яки сум надорен ҳатман биёен дари моро тақ кунем мо дастгирӣ мекунем бепарвогӣ накунем ранги ами апа накун вазъията безеб накун аё сари вақт тобат кунем бо хубтар мешавад шумо тобат омадан гирем хоб бози чӣ хеле бозем апам худаш бо гап занад ба чӣ ҳол омада ба дина чӣ хел омада ба дина қариб 7 сол мешавад ки касал ҳастам қай раҳ мегаштам дару берун 2 моҳ мешавад ки як ҷогаҳӣ шудам хай дина худованд насиб кард мо омадем пешами акаҷон хай ай дина эса шукронаи худо камеам боша хубе шукронаи Аллоҳ хубе ай خون میپرتافتم قریب 2 هفته خون پرتافتم اومدم پیش امی دکتر شهنازه جان یعنی چینی نویس اما را کردیم شکرانه الله که اخون پرتابی مونده خیلی ندین آمین بو پیشی اکی وقتی ها میمینه شروع قبول میکردن که چی خود خرسن با ما گشتیم خودی مادر ما برفتیم این همه بازی بگو که برای چی پیش توبه دا نامدی؟ اومدی کنسولتاسیا گرفتی مسئله گرفتی؟ چی با نامدی توبه دا؟ من یک ماه پیش اومدم خیراست دیگه پاپون شرایط نبود نداشتیم مثلا که همه خونندن اچما بومدن یا دو درک دارم در شهرها مثلا خیلی گفت اگر صبر کنی طاقت کنی خیلی مقصد خیلی که امروید منی دیدم که وضعیت بزیب شید نشید خیلی نبا مجبور اومدیم بیم در یعنی اکا جانم خیلی شکرانه اولا ما رو قبول کنی و خرسندی خداوند روزی باشه برکت و بتیه امید راست و بتیه آمد همین هر کدومت که ای خونه میبروین خدا بگین در دلی پیش کسی میرین خدا بگین که در دل فلانی نیتی مرا بدوز خداوند میشنوه ای دل همه ما بخبره تو همین رسیده نه خداوند در دل ما هم خیلی مهر دختگی اومد حال شدیده ما هم با قبولش کردیم ما ای همین یک تینش در کور نیسته خداوند سلامتی شد سلامتی هر یک شهروند تاجیک باز روی ما همین کدومت که با یک بارگه میگم که وضعیتی سوم نداری شرایطت نداری هیچ گپ ندارن ما دستگیریت میکنیم شما هم انسان شما هم با یک روز میبینی که با ما را دستگیری میکنی برای اون خودتون عذاب نتین اینی خیلی در عذاب خودتون نپرتوین اگر دم کم تریگه دیر میکرد همیره دیگه یاردم کردن نمیشیده این ولید میشید میرفت دیگه خیلی خدا هر چی بود در دلش داخت است خیست اومد هزار رحمتی کلان ما در خدمت خلق تاجیک هستیم